خاطیشون امسی فریستایل باتل کداگین. ما باید بگم که ما زدگیمش رپ رنگ ایگرای بوزیای فن کردن در کار نیست آدیتوره. بعد اومدن عبدالرزاق برانخش اومان ایخزه کن. او نه کاپیتان بود دیگه، نه واژک بوده، نه چی دیگه. این همه فراش یک برادر نزدیکش بخزه تلخش میکفه. اولاد مدیا او اولاد مدیای ای خزه 20 بایدی باتلی شش بایا قطی نوی کمسی. مخلص میگن کو کندای سینه میزنن، نه که همون مخلصی بیچاره نمیدونه که همین کمیشون یه حیات فنشون کرده سر. салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Orion Media. Инак бахши шашумин қисми барномаҳои ситораи шинохта ҳамроҳи якай шодӣ шнапс эки роҳатӣ. хушомад якаҷон. обод боше асан. мерем акаҷон саволҷавоб. якум саволи мо пешай хезе дар кадом группа будем ва кадом сол хезе даромадем? аввало асанҷон салом кунам бародаро хати бародарое ки моро нигоҳ доранд. нашод саволи худат аввал дар куҷо бад хезе? аввал ма соли 2009 буд хидм бигем самаучка ҳамин реп дар часп будем. соли 2009 ма сар кардам 5 декабрай то ҳозира ден раждени реп ма бигем. ана баъд соли 11 мо ҷура шидем бачаҳои хезе қатӣ ва хидзона буд рафтомад ҳам хераф. ана баъд уже хидзонада чорум одам ма даромадам ва ё 4 кас буданд. як кас фах буд хато накунам фах биромаде чӣ гап шид ҳамин хотир дорам ки соли 11-12 баъд хидзона шидам бигем яке намояндаи пеш аи 2009-10 ма уже солни ҳами уже реп мекардам уже қатӣ абада фи доштем. он вақт абада масад ҳами чихели ҳозираи кина ягон каса чӣ меган ку мисол топ да ё пик да ё каролш меган мисол ба ҳами жанри гапи ҳамиё. он вақт буд мо уже рафтомад доштем баъдтар ма хидзонара бигем тӯли як сол гузашт бо як солга ҷурагӣ кардем ба хидзона биромадам. ҳам хеда кард. баъд то ҷое ки мо медонем шумо як вақто қатишон MC фристайл батл кардагин ва дар онҷа ки бурида ки боидод маълум нест. метавонед камтар маълумоти дар бораи ҳамон фристайл батл? и пурра ба ёд маямаш вақте ма хидзона қатӣ рафтомад мекардем ҳамин уже студия ҳамвода ма кор мекардам намоянда набудам акавоне ки мерафтам запис мекардам ҷурагӣ. як рӯз ҳам хеле шид ки консерт бояд мерафтан аммо бачаҳои хидзона баромад доштанд. ака ма дӯсти хидзона будам барое ки вақт хеле абширни буд қатӣ студияи хидзона репаблик реп буд. во ба фикрам бо номдортар буданд бо дежавю бақувваттар буд нисбат ям хеле як студияи чанд группа рафтомад дора ҳамуҷа бачаҳо запис мекунанд. ҳамун хел палажен да ма ғалтидам ки во чӣ рафта сабдан консерт кохи ҷомӣ. ма бори аввал бигем якум бор хеле зали маҳфили реп даромадам консерт мисол атак реп студия ҳам хеле даромадем ки ҳамуҷа фаҳмидем ҳамун шон якчанд бор ҳамун чанд консертҳо дар шаҳр мегузашта ки мо ҳама репа норак дар сар кардагем бехабар ай маҳфилҳои консертҳои иҷа ай ба забони ҳозира бигем бехабар ай хайпи пиари ҳамун вақта будем. ма даромадам баъд фаҳмидем ки ҳамун бародар мисол шаҳбоз даъват мекардайда ҳами ҳар як консерт мебиромада мефтад ки фристайл мекунад ки фристайл аба уже бачаҳои хидзона мара медонистанд ки ма ҳамин чизаи удаш спокойно наметавонам биромадам. баъд ма шаҳбоз қатӣ ҳамҷа гап задагем ӯ хела диалог буд қиссашда намерем. умуман мо биромадем ҳардумон ҳамон рӯз наворора мекушам. агар не навор дошт ҳамун кохи ҷоми консерташ консерти назми муосир буд хато накунам ҳамун бача консерти ҳам буд даъвати ҳам дарафтар буд. меброяд даъват мекунам мара бачаҳои хидзона бигем мебардоранд мебаранд ҳамҷа мепартоянд мақсад биҷангем. баъд наворора мекушам ана бита ай чӣ метавам битбокс мезана ҳамун битбокс веракунам битбокс мезана баъда як раунду мега як раунд ма мегум як раунду мега як раунд ма мегум. ана аҷибиш дар чие ки ҳеҷ намедонад ки кира задагиай дар умум бигирем ана
дар умум мегирем ма дар ҳини хондани ма битбоксер овозаш хеле хаста шид хеле ки масъал паст шид ма ҳамҷа гуфтам мешавад битбокс ки ҷо доди кокс мисол халқ ҳамира буротару пирратар шунавид ин тарафдорои ӯ гуфтан нӯзад то што ма ранги якум бор я одам биромад баробари ҳамун қофиябандӣ мекунад баробари ӯ гап мезанад ам хеле вау шида ба гуфта ҳамун гапо аба овозаш хест ки мисол ма задам ӯ зада ине ки як чира ма наметавонам дурӯғ гуфтан барои ки дар ҳамин характери ман нест аму видуши биромад видуши дошуҷа хеле таклиф мекунад ку мисол видуши биромад баранда биромад гуфт короче ҳарде тарафа ничия гуфт мардакии гап и то ҳозира мада падвапросай ва ӯ бародарам хичам бародари Шаҳбоз хайму тӯли чанд соло гузашт ҳаёта ҳар хелаи одамизод дига мешава иваз мешава лично ма ҳамда ягон кинаи сиёҳӣ надорам аммо қашан медонам худаш прекрасно медона и ма ҳам медонам ӯ бахча медона ма ба хидма но ба ҳар ҳол хай и творчествай гоҳе ӯ паднастроени зурай гоҳе ма зурум не ки байни мода хеле шидагӣ нестай пеши ма дава гуфта боша ки ма иттида бақувватам ё ма гуфта бошам и хел бигирем и чиз падвапростай то мақсад ба гуфти баранда чиз ничия ба гуфти баранда буду даже судиям набуд ами шоу шиди шоу падвапрос не рафт то ҳозир ҳеҷ ка риша чикадагӣ неста мо метавонем мухлисонро фреб кунем ма любой ҷода агар айҷиҳати эгоистӣ бигирӣ ма бояд бигӯм ки ма задагиимш действительно ман задагиимш и хел бигирӣ барое ки вақте ма аз саҳна биромадам мара бачаҳои хиҷона қичоқ кардан вар доштан то ай пешонимона мача кардан ки маладец киштиш и хеле гап буд инами халқ худаш медона халқа як чи гуфтан и дигай не ки бо шахсият як ба як худаш медона сол ма ма медонам кияю бахча медонам ки ин ҳамиш аҷибаю не ки ба ҳар ҳол дӯстиву рафиқӣ беҳтарин анакаҷон барои чӣ шнапс чанд сол шид дар репайне ки бисёриҳо аз таланти ӯ бехабаранд тӯли чанд сол бигем ба фикрам и репайку нам як бародар дорем бародари акаю ай олдскул акои бахтӣ меган ҳамин як гапи аҷиб гуфт реп ранги играи бозиай и ранги бозиай ҳамин хатогии мае ки то што ина ма даже хатогӣ ҳисоб намекунам барое ки агар ози ма ҳила кунам бозӣ кунам ма ҷошда мисол метавонам хидма хеле ном бардорам нигоҳ ки ич хеле бозиай оз ин агар ма я альбом ошиқӣ як шавда ма метавонам бинависам ма бинависам бухонамаш полни мисол трекҳои ошиқӣ талабгориш бисёр талабгори трекҳои ошиқӣ ай 14сола то ина 20 хеле то ҳамин бачаҳое ки оли зан нагирифти ҳамин хай ишқа ҳама дидагия гузарондагия ана ма ҳамун соло ҳамун вақтома текстома дар зиндагӣ додам аввал дар кӯча додам барое ки ма ин расмо ин репай жан ма ба фикри шахсӣ ма кӯчара талаб мекунад гапи ҳаёта ина тру реп мегем яъне ҳақиқат реп правда реп ма ҳамун айёшӣ ҳамин чизо додам агар ма бозӣ накардам да мисол ма ҳамира серёзно нигоҳ кардам ҷиддӣ нигоҳ кардам агар ма бозӣ мекардам мисол раст ки ма худам да планка мемондам цел мемондам ки ма бояд ина хеле бигзарам мисол ма бояд намбуван бошам агар ина хеле цело мемондам планка ин чизоро ма ҳамаи шансоша доштам ва то ҳозира дорам нигоҳ ки old school даже ҳар пацана ё ки ҳар ҷавони таланта мисол даст дроз намекунад сразу барое ки ӯ мактаби кӯҳна ҳурмати хича дора ва нигоҳ мекунад ки ӯро чӣ хеле ҳурмат мекунад ма ака намехезай ма ку дама уже хестагиай мисол ма ба хидма ҳис мекунам бугу барои чӣ вес олдскул қатъи ҳурмати иззат дорем любое время мо қатъчон ягон чи агар санъат кунем творчество кунем ҳама вақт ӯ дидани мада шодам ва ма ҳамчунин мо дигар тарафи зиндагиро эътироф кардем текстои ма бисёриш ина дар бораи фақирияй я одами дигар гӯш кунад хиёл мекунад ки ма камбағалам радной не ки ӯ намедонад ки ма дар бораи ҳамун хеле чизо мехонам ки пускай одамо бидонанд ки на ҳама вақт ҳаёти ҳама зурай
Асай любой кас камбудӣ дора ҳамсоя табӣ я бур зиндагӣ хита букӯ бародар ӯ текстои ма ҳамун хел падача дора ки бидонам ки зиндагӣ на ҳама вақт MTV-ай на ҳама вақт PMC-ай фаҳмиди ами музикали нест ай зиндагӣ пастӣ дора баландӣ дора нофаҳмӣ дора баъд ҷавонои мо бисёртар ай чӣ шикаст мехӯранд ё ки ай арӯс ё ки ай бародар ҷурагира танқид мекунанд ё ки на баъд мехонанд ошиқӣ мо интервюи дига одаморо дидем смела мега ки ман медром дуруни ами бозӣ мекунам мисол лои даркорӣ ман мегирам мерам аммо лой намегем медонӣ барои чӣ бародар и ватанай ива ҷомеае ки ҳар як гапе ки мо мегем и шогирд тайёр мекуна бародар ӯ як шогирде ки мара гӯш мекуна як додаре ӯ падражат мекунад туда ошиқи касе ина номдорай меган о номдорай и синфи ҳафтаи оли ишқа намефаҳма ё ки мефаҳма хай мисол қаламш меравад дистиш меравад ишқ дигай бародар санъат дигай бародар баъд ғамхорӣ нисбат ва ба ватани ҷомеа ӯ дигарай ҳар кас ғамхор шида наметавона ҳар эҷодкор ғами ҳар бандара дар ҷомеа намехӯрад ӯ медон ғами чира мехӯрад ғами хича ки чӣ ҳила куна чӣ хел фан куна фред куна хича номдор куна планкаи баланда бихеза некуя чира мумкин ӯ хато намекуна барое ки зиндагӣ ӯ сере пирай ӯ ҳамун мега зиндагӣ ҳамияй ҳамун зиндагиро ҳам хел қабул кунае ки баш фикри шахсии ман и хел нест и то нахестанаш мумкин сабабаш ҳамин бошад мисол ки моро ҳамун ситора оли ина барнома ситораи машҳурай ина мумкин ки мо қа машҳур набошем не ки мо медонем направлениемона целмона ай мо дерояде шерояда ё зато мо як чизи соз метем 10 нафар дам бутем тексти хуб метем маънои зиндагии хуб метем зиндагӣ худаш фалсафаи аҷиб дора бародар фан кардан дар кор нест аудитория агар нехестан боша биё шарт мекунем байни ним сол давози мехезем неки меган ки баъд бародаре ки репи ҳақ мегуфт ошиқихонӣ да гузашт бо гап мекунанд ами гап болои гап ами бандара любойча мешканад барои ҳамун ҳам хеле ҷавоб дора карочи ҳамин савол беҳтарин ҷавобҳои хубу дака шодӣ обод бош процесси проекти реп да любой ҷо доказат кард ки шумо ҳам батл да сахте ва ҳам фристайлда не ки ҳамун энергияе ки шумо дорен чӣ хеле пайдо мешавад ва ҳастанд кадрое ки паси парда мемонанд кадрои процесс умуман нигоҳ ки процесси хелай мо ай сабабе ки ҳамин энергетикаи таланти ҳамин энергияи таланти мо ай сабабе ки мебораку медроем шаҳр мо боварии комил дорем ки мо ба дил нияти соф рафтагем ва мо медонем ки моро встречат мекунанд ва мо медонем ки пешакӣ моро мегӯянд биёен мо интизорем мегзаронемш ҳамун халқайку ки мия иштирок мекунад мисол касе биёяку бенастроени ба ягон ният ина одам аста ки ас мебина чӣ гуфтесан ё яки суҳбат ҳам мебина худаш позитив да медира барое ки мо ба настроени ба қофиябандӣ и як мӯъҷизаи хича дора мисол миёя ай пеши мебинад ту чихе гапа ба гап қофия кардасти ӯ ҳаловат мебара ҳайрон мешава бо ина бародарои мисол шумо ҳам медонед ки реп дар любой ҷода мисол ина тағай карлиона шахерай ина лонли оянда дар мисол лилвес мешава симпо во куплет меган аҷибиш ҳамиай паси парда хай меҳмонӣ даъват мекунанд мерем мисол ҳамин кадом шаҳре нарафтаем мисол ҳамин тоҷико ба ҳамин мефахранд ки меҳмондӯст доранд има действительно чӣ хеле бирем нарем дорем надорем мо боварии комил дорем ки мо ҳастем ва бародаро ҳастанд сурат мегиранд паси парда мемонад ягон ҷо мерем мешинем суҳбатҳои хуб мекунем суҳбат мекунем ки чӣ хел гузашт и ҳам хел тагдалида кард шумо вақте якум бор дар ҳамин реп дар любой ҷо иштирок кардем чӣ ҳис буд ҳамун якум бор дар байни қавдам чӣ хел баромад кардем мисол бори аввал ростиш ман медонистам ки шахсан ман айвдаш мебурам барое ки вақте ман қофиябандӣ яъне фристайл мисол фристайл мекунам ман ҳамун мнение ки ман мехоҳам гап задан ман амро аз таратсам мекунам реп қатӣ мегумаш мнение ман мисол меоя бенастроение мисол мегум чӣ истода бенастроение биё бидро дамги қатӣ пакалени мисол
ҳами айдаш меброи да мисол боварӣ вақте ту дори боварӣ бародарат боварии тра мебина ӯ ҳам дора бо ӯ як корое ӯ мекуна бо ту мебинӣ ӯра мебинӣ энергия стимул мешава мотивирование бори аввал хуҷанда буд хато накунем дуруни бозорда пеш як ароба бодринг фрухта ҳисабдан мо ҳамун нав проект ҳамин кашидагӣ будем ки ҳамин ягон ҷудо зинавор мегирем соҳиби ҳамун аробаи бодринг шинохт ки ҳамин худо намегем задашу ҳам хеле туғриш кард короче дига ин ҳамин мо гӯё реп далибой ҷо даринг ин ҳамин мардак ароба бодринг ҳамин рафт короче на он хеле боварӣ дорем ки айдаш мебурем талантай короче беҳтарин акаҷон баъди омадани абдурозиқ барон хша умуман айхезе кан савол ҳамия ки бидани барон шуморо меқабид ки пешравӣ намекарден ё дигар чӣ буд ки бачаҳои хезе пешравӣ намекарданд барои ки баъди авлод медия якябора хезе 20 пайдо шид барои чӣ хелай нигоҳ кун ака пешравии мо ҳамавақт буд барое ки ҳар як бародаре ки дар хиҷона буд ё ки дар хезе клан буд баъд хезе авлод мисол то ҳамун табақара мегем ҳар як бародар ба худша маладецай ҳар як шахсаш я вақте авлод ки мегуфтанд 16-17 нафаран ку ҳар як таяму а якдигараш кам набуданд просто мо ҳамун хезе авлода мисол худмон ака мондем ина мисол нами маутем ту мисол ман мебинам ту туғрӣ мегирӣ мегум ту ака ин ҳамин процессда фаҳмидӣ ака худмон мемонем мисол ту ай пеш худат мегуфтӣ мумкин мо роза мо худмон медонистем бачаҳои баақл будем мисол акара мондем ӯ акахонай ӯ на капитан буд дига на важак буд на як чии дига просто ака буд акае ки чихеле ҳар як оила тарбия дорад чихеле ки кӯчаи мо дар ҳаёт ина бачаҳои кӯчагӣ мефаҳманд ку ака гуфта як каса арман мекунӣ ку возраст шаё ки я чи дига анан ки нигоҳ ку абдурозиқ омаданаш и ҳамун вақтҳо уже авлод медия буд уже ними бачаҳо дига ҷуда буданд ҳамун вақт ака биё честна гап мезанем ягон кас мисол ҳеҷ кай хеле зависид намекард хеле набуд ки ана ӯ мисол касера қапидай ине ки анно дора ту ячира дуруст бифаҳм вақте ака дар дуруни оилае ки оилае ку оилаи нами падар ака ҳамунҷа байни акау додарода груба гаря и бахилӣ як и табиатай бахилира мақсад ред ки одам ай одаш меброя ред ки одам хча ғолиб меброра бахилӣ дар пусти бисёриҳо ҳастай як хелеш технична худаш намедона не ки ҳастай одами рӯишодай ӯра медони як ҷо мефаҳмӣ ай дестиёш вақте ки намефораш як бародари наздикаш бихеза талхаш мекафа бо уҷа аксарияти одамое ки дар ҳамин масъаб буданд ку дар ҳамун группа ҳама мехост пешравии ҳамара мехост одаме буд ки пешравии худша мехост ай дигарора намехост аму омада худаш маълум шид гул мешикуфа ва меган хас ҳеҷ вақт тай ов намерава ва санги сабура ов намебара фаҳмидӣ абдурозиқ и просто як сабаб шид абдурозиқ ҳама ай наздикӣ дидим ӯ бача ӯ як мӯъҷизаи аллоҳ як бандаи ба чеҳраи ба нуре аст ӯ сабаб шида наметонад ӯ наоборот мо хурсандем ки як бародари мора мисол рӯшанӣ додай ӯ бародар як табақае дай фаҳмидасаи чӣ мегум ӯ ина акози авлод медия ӯ авлод медияй и хезе 2020ай ҳеҷ када хезе 2020 набояд кор бигира барое ки мо ягон каси ӯ тарафнам кор надорем и ай мо ай ҳамун намояндое ки ҳозир хезе 2020 доранд ку бачаҳо мебинаншон и ин ҳами хезе анами бачаҳоай иҷада акас таршак надора хатогӣ ки мо пеш доштем идофа намекунемш иҷа баробарай инами фандесаем баробарӣ бародарӣ инам қаши орай ана ҳеҷ камора нақапидай худаш ҳами зиндагӣ рафтан мегира зиндагӣ рафт дора нигоҳ ки ҳами зиётиш худаш биромадан мегира зиётиш ӯ бона мекуна ба бонаи ту меброя не ки худаш мехоҳа фаҳмидасай ҳами биромадан мегира не ки кадоме ки настаяши буд кадоме ки ҳақ буд кадоме ки ободӣ ҳамара мехост кадоме ки ба ҳами фикрои баробарию бародарӣ мустаҳкам ва устувор буд ҳамаш дар дуни хезе 2020
кадомеш ки адиёлкаш буд ба бонаи худаш рафт чӣ коре мекуна намекуна мошалло мо хурсандем вообще таки дар репи тоҷикӣ ё ки қарибиёи эстрадаш дам даже табақҳои эстрадаш дам бачаҳои хезе ҳамун авлод рулид кардесанд ижда мо хурсандем неки хезе 2020 и лейбл нестай клан нестай группа нестай и бародарои моан и оилаи и мо ғамхори ҳар яктамонем ягон таймо фикр намекунем ки инаи бихестесай ма ақиб мондам ягон таймо намегем инай нахеза наоборот бихеза барое ки и бародарои мо тақсим кардана дӯст медоранд ҳамиди бародар обод бошӣ ба саволи дигари мо ка шудем оиди батли 6 ба 1 қатъи навикемси ҳамин батл то ки ҷора ҳақиқат дора ё пули гонорара гирифтани мухлисои хезера рӯзи батл даровардан дақиқат шумо гирифтани пул даст мекашем и батла мо ҳами барои чӣ ки гуфтем агар дар бораи сумараш гап занем ҳами бисёриёи ҳами эҷодкорое ки реперист ва дига мо хидмон ба забони хидмон мегем бисёриё ҳами мухлис мегӯянд ку кундаи сина мезананд не ки ҳамун мухлиси бечора намедонад ки ҳамин кумиршон я ҳаёт фаншон кардесай мухлисо барои шумо мухлисо барои шумо худа хоб ошон шава гап несай касе метавонад фреб кунад касе худаш иҷозат метаҳад ки худаш фребхӯрда бошад ира мо ягон таи тарафай нагунагор карда наметавонем барои анамо одамо мо гуфтем ки мо ина действительно барои ҳамин мухлисое ки меоянд ку бидроянд ягон таш сум расход накунанд бидроянд дар тавон настоящи будани моро бидонанд дар таво дар ҳамун кор ҷиддӣ будани моро бибинанд ки мо дар ҳатто айму суму мисол усиш мекунем лиш би ҳамон бигзараву ва мухлисои мо баҳра баранд бисёриё мегӯянд ки мухлисои мо камбағаланд фақиранд ису мухлисои мо киянагани текстои мо ки рагани даъват мекунад бо чӣ хеле ки бачаҳои мо фақиранд мисол ӯ як хелеш дар ғами ишқ мурдагӣ нест фаҳмидесай барои ҳамин пуле ки мешава ку имина барои ҳамун бародарое ки барои хезаи 2020 меоянд ҳамун сум полни барои ҳамво мешава мо орзу дорем ин рӯза ки бишава и бояд бишава барое ки мо дар гуфтамон ҳамавақт вақте мо мегем мо дар гапмон местем фарқи хезе 2020 ва фарқи ҳар як шахсияти мо ай дига намуди реперои ҳамин ватан анамидай мо экран дар бозӣ намекунем бародар мо навор дар бозӣ намекунем мо видеошапак видеоответ ғами просмотр ғами инами бигем пули ютубу хайп и сура хали бисёр ғами дар нестем дар таво степени настоящие инами занг бизана ҳози инами любой мсиш бигам ма дар фалон ҷоем биё батл кунем ҳози ма камера таъни ма мекунам мерам қатинам батл мекунам барое ки ма боварӣ комил дорам ай худам ва ӯ одами мара даъват мекунад пешакӣ бояд тайёр бибинад ки ма тоқа нестем ва мо 6-7 нафарем ҳозирашда камишда барое ки и батлай ира мо мегзаронем ки ина мо ҳамаи бародарои тоҷики мо мухлисои репи тоҷик бибинанд бидонанд ки як айда фарқ кунанд кам фреб хӯрда бошанд ба худо дилм говақт месӯзад дар мухлисои репи тоҷик инами падешка мекунанд ҳамвора инам хамхе мерава аммо действительно мо як видеора 3 видео намекунем мо ҳами як бор мегем мекунемш ина бохтар рафтем омадем реп дар любой ҷо ҳеҷ кара даже эълон намекунем ҳамун рӯз як дистмон брава мерава мерем мекунем материала мепартоем штоб ҳамун мухлисои контенти хезе 2020 баҳра бибаранд ва бидонанд ки вақте мухлисӣ моро мекунад значит мо кумирошонем бидонанд ки кумирои настоящи доранд и ва чанд кумире ки дигаро доранд мо вода кор надорем не ки илтимос ҳамира бидонанд ки мо чишми тарс надорем айво любое время батл дӯстӣ любое чизе ки махуда мо тайёрем ва ин коре ки 6 ба 1 гуфтагем ин мешава як кас статусша гирифт димгишаш дад мекунем ку ҳамин падход мекуна ё не ҳамиде беҳтарин ҷавобо акай шодӣ ҳамаи мухлисо фаҳмиданд ба фикрам охирон гуфтани мо акай шодӣ мухлисо да чӣ гуфтани шумо мақсад пешравӣ чӣ мешавад клип батл трекҳои нав метавонем имра мухлисоро пешакӣ гап занем ва мухлисо да чӣ гуфтани охирда ака мухлис гуфта мо мухлиси репи тоҷика дар назар дорем гуфтаним бародарода ки бо ҳамун такрорам шава фреб хӯрда набошанд чизи стоиши гӯш кунанд чизи настоящи гӯш кунанд
ами хай меган сафкусам паспори шохи як касият чи дига гӯш мекунад касият чиз дига ҳеҷ ка намегӯяд дуғи матрешай не ки ҳамин падачае ки репое ки мо мебарем репое ки мо мехонем реп дар любой ҷои карантин буд риск кардем рафтем мисол да ҳамин барои ҳамаи ҳамин барои чи барои настоящий буданаш ҳақиқат буданаш ва ози мо ҳамин мисол иншолло ҳамин хезе 2020 ку ҳамин сол мекуна иншолло оли бурд мекуна ҳамун бурдаку тақсимот ча мебина халқ оли бад мефаҳма ози мо ака зинае ки нав хестесем гап занем яхи одам мега вой май ҳавои даҳай чишми бисёриёра сум мепӯшонад да ҳамин хай зиндагии худашам хеле ҳар кас зиндагиша дар сари худаш дили худаш да мебина бойгариша худаш медона бойгари дунё чие не ки иншолло хезе 2020 мо бурд куна ку ӯ дар реп тоҷикӣ як ташкилие мекуна ки ташкил ба ӯ маъное ки ташкиле мекуна ки ҳамин яги мо душава ӯ яги дигаш ҳамо медонем чӣ хеле тақсим кунем мо навориш намекунем ки касе да бурдем пишак да сайска додем як аза чупачупс харидем ё ки ай хайр хайр кунем ҳа бача мо фарзандои ҳамин ватанем ободии макона мехоҳем ва репи мо барои чи меган ӯ нао ҳақиқатҳо нигерои тарӣ гуфтанд мисол аму ҳаққи чизи будани мо барои паддержкаи ҳамин заминай ҳамин ватанай барои ҳамин парчамай вақте ҷомеаи мо дуруст шава иншолло ояндаш хуб мешава ватан обод мешава як намуди зарбум ҳамин чи айда меган вақте хона оила тинҷай маҳалла тинҷай вақте маҳалла тинҷай шаҳр тинҷай вақте шаҳр тинҷай ватан тинҷай и хеле галагое ки масае ки дуруни ютуб намебаранд ки зада ки мурда антари и ҳамин хокай ва информатсияи партовай сари ҳамин халқе ки ғарибе ки основной тамошош мекуна ин ҳамин мусор ҷамъ шида грубо говоря а коре ки мо мекунем настоящий хе рост шаҳр медирем рост батл медирем рост студия медирем запис мекунем меброем мерем барои мухлисои репи тоҷик гуфтанем ки ҳамин чизи стоиши гӯш кунанд ҳамин тарафдори сухани ҳаққ тарафдори ободӣ бошанд ки ман ты ибрат бигирам та ман ибрат бигирӣ ты хатогии маро ислоҳ кунӣ ман хатогиитро ва умуман ҷомеа пеш брава инам хеле фаҳмиди ҳасанҷон не ки гапҳои гуфтагӣ ман маъно надорад ки мисол дигар одамо арзанда нестанд стоишиҳо бисёранд стоишиҳои бисёре ки одиночка тоқа кор мекунанд ҳамво ин характере ки ози дар характере ки репи тоҷикӣ рафта сайку груба ҳамин кайфалон меган ку кайфалон мисол шикаста мешаванд хаста мешаванд балки бисёриёр аз хеле дидан ки намешава иваз намешава ин ҳамин фреб найрангай ҳамвора ана ҳоли стоишиёш ҳастай ҳастанд ора ба чилик ҳисоб кунед меброяд 10-12 нафар хеле мо намегем ки бисёри арзанда нест то қамоем просто айму якчанд арзанда якҷо шидагай банчаи бақувватай ав одамое ки хай худшон медонанд реп чияй кӯча чияй ҳаёт чияй ва умуман музикаи реп чияй мусиқии реп во медонанд во ҳастанд бисёришам бас кардагӣ бошанд не ки во слидид мекунанд во медонанд и байнда тарозуи ки чӣ хеле бозӣ мекунанд ҳастанд арзандаҳо ҳастанд ва хезе 2020 яке ай банчаи бақувватчай ина боша агон мо конкурент даже намекунем агарам хеле группа во пайдо шава мо даже метавонем қатъи во дӯстӣ кунем я лейбли калон шем бо ободии макон беҳтарин суханҳо акай шодӣ чӣ гуфтанем мухлисо подписчикои канали Орион Медиа ҳамакаса зиндаву саломат бошен барномаҳои навбатиро жидат кунен ва чӣ савол ё ки чӣ гап хабаре мешавад дар комментария бинависен ки мақсад мо оянда қатъи ки савол ҷавоб кунем ё ки чӣ саволе дорен ҳамаша бинависен зиндаву саломат бошен души обод бошен бачаҳо раҳмат ҳасан барои даъват гап нест акаҷон обод бошен